салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатӣ хубай духтаро Гулноза барои шумо беҳтарин новинкора овардагай. И дона марҳамат метавонен биёен бозори Корвон тарафи Пажарка якум дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ. Медонед ки чӣ қадр куртои хушрудвойкои фасон дора. Идафаш бори Дубай бисёр овардагай. Марҳамат биёен духтаро. Оз ман якта ба якта нишон дода нархоша гап мезанам. хоҳишмандо нависенша духтаро киртара фасониша бинен тоза бори идона марҳамат материалшам хушрӯй сабукакай 1000 сомон кори дастӣ. Мана бинен ҳамино ҳамаш кори дастӣ. Бори Дубай дута расветка омадагай. Ду расветкаи фасон сангоша тозагиша бинен бо ази сиёҳ ҳози санги сиёҳшам ҳастай ваям нишон метиҳем. Марҳамат касе дар коре дар раванами нависен заказ кунен духтаро ки даед бекирта намунен. Духтарако фасони ира бинен хеле бор ягон ҷода ҳозирашда нестай новинка 2024 марҳамат бори алманал 1000 сомон фасониша бинен. Агар хоҳен даид як киртае я абая дошта бошен ки ҳеҷ ке надошта боша пеши Гулноза биёен духтаро борора намхе чинда овардагай ай Дубай барои шумо. Ина бинен ҳамино ҳамаш кори дастӣ. Мана фасонишонда гап нест. Аз инам ҳамихел ишам намхе кори дастиай аҳамияти необычни киртау абаё овардагай. Ана бинен пушаймон намешавен. Ҳатман омада бо ай пеш бинен. Ана баъди кардиганора нигоҳ кунен духтаро. И ду тарафа оригиналошай тоза Дубайиш 1000 сомон. Ира и тарафшам мешава пушен тарафи дигаршам. Ана ишам ҳамихел ишам кори дастӣ дорад. ҳамаша бино марҳамат бинен чихе фасончаяй. Ана ҳам скромный метова ҳам ҳамихе украшения дора. бовар кунен хушрӯи бадай. Ишам чӣ хеле гуфтам тарафи гулдоршам метонен ки пушен капшон кадор тоза Дубай. бисёриҳо мепурсанд Дубая. марҳамат ина Гулноза барои шумо овардагай. омада ай пеш хитон бинен баъд метонен харидорӣ кунен. баъд органзаҳои оригинале ки ҳозир ҳеҷ ҷода нест ин модел. ана минора овардагай ҳозир нишон метам духтарако. то охири навора тамошо кунен. распродажаам бисёр дора. ҳозир аввалда новинкора нишон метем баъд бо распродажора. марҳамат анаи органзаҳо подклад доранд беҳад хушрӯая. ана кори дастӣ диден чихе фасонан. нархи ино 1200 сомонай аз ин ду тарангай. мана бинен фасониша танадам аҷоибот меиста. ана ин нархиш боша 1000 сомонай. ишам амхе подклади хушрӯ дора. марҳамат остиншам нишонтон метам биненда фарқкунандаи хушрӯай. материалш аҷоиб фасонай духтаро. алманал тоза алманалай. касоне ки бори тоза пуштагиан хичон медонанд ки нархи ино чихе гаронай дар дигар ҷо. ана бинен аз и 1000 сомона намхе нежна розвишам ҳастай. и расветкашам қа хушрӯай. ҳамаи ино шарф доранд. шарфошонам органзаяй. мана духтарако пушаймон намешавен. беҳад фасонакай. ҳатман омада бо як бор хитон бинен. ана баъд иёша бинен духтарако ҳоҷиҳодам хушрӯай. баъдам хе барои пуштанам фасонакан. мана иам кори дастӣ. инам абаяи тоза алманал марҳамат 1000 сомонай. бинен дута расветкаи хушрӯ дора. материалшам хушрӯай ҳичи намеша. материалшдам гап нест качествашда. инора тобистонда ба ҳазур мепушен духтаро сабукакан. баъд аз анаи модели роза ҳастай. бинен чихе хушрӯча курта абая шарф. и варианти тобистонашай. нархаш 800 сомон шидагай. марҳамат касе дар корай биёен ҳатман бинен беҳад фасонакай. ана баъдан бо ҳозир аксиора нишон метиҳем. абайое ки 750 650 будан аксияшдагиам 550 сомонӣ. ҳозир якчандша нишон метиҳем духтарако. ҳамаш кори дастиян. ҳамиам хелая нархаш нигоҳ кунен 550 сомон фасониша бинен. дута расветка доштай. сета расветка дора. камака қафтар бирен. нигоҳ кунен чихе фасонакай духтаро. ина сабзшам ҳастай сиёҳ баъд сери аҷоиб. аз болои ҳамаи намуд кирта метавонен ира пушен. сабукай тобистондам ба ҳазур мепушен. бо биёен хитон бинен духтаро. мана 550 сомон. беҳтарин аксия барои шумо духтаро барои ид. ҳатман омада ай пеш тамошо кунен. ина иш бо поёнша бинен. хел хушрӯча турдорак. иям ҳамин 550 сомон шидагай. нархи беҳтарин.
ана и касе ки рангои светлиро нағз мебина. Ино двойкаян? Тройка. Ино тройкаян тамошобино. Кирта доран, марҳамат, абая шарф. Фасонишона бинед. Ҳамаи ино бо кори дастӣ доранд. Мана биёен, ҳатман биёен духтаро. Ай пеш тамошо кунен бороша. Беҳтарин борора арзон кардагиай мана. Ҳам новинкоша метавонен харидорӣ кунен, ҳам анам хел распродажаҳошам аксияҳои зур кати пешниҳод шудагиай. Ана баъд тамошо бино иша бинен чӣ хушрӯча. Нархиям ҳам хела 550 сомон. Ишам хушрӯае. Мана духтарако тоза Дубай. Спорт стил мепурсен. Дубайскиш марҳамат. И нархиш 550 оригиналиш. Тозаш мана 550 сомон. Ҳама ино шарф доранд духтаро. Мана омада. И сиёҳуш боша румоли калон дорад тамошо бино. Метавонен ки аз сиёҳшам гирен. Инаи софи сиёҳшам аста. Иам ҳамхе аксия кардагиян 550 сомон. Ана баъд инаи инора диден абаяҳои фасон. Мана марҳамат иношам ҳамихел бо аксия пешниҳод шудагиай. И тараф бисёрай бо биёен хутонай пеш бинен. Мисол дар инабор ҳар яктиша намеша нишон дода, лекин шумо биёен тамошо бино мебинен, боварӣ дорам мақултон мешава. Мана интихоби хеле ва хеле зиёд. Тамошобинони азиз, анаи киртон новинка тоза Дубай овардагиай. Марҳамат, вариантҳои зимистонаш буд дар хотир дошта бошед. Ҳозир бошад варианти тобистона овардагиян. Сабукакай ду намудаян, ду гилай. Материалаш чӣ ном дора? Материалаш ҳарир махсуд. Ина духтаро бинен ай пеш чӣ хушрӯчай. Нархшон чанда ин нора? 650 сомон ай нархиш духтаро. Марҳамат, инаи моделоям фасонан. Баъд анаи моделошам фасонай. Ира балхошама нишон дода будам то нана сатсум буд. Ҳозир боша инами ҳарир махсуд дош 650 сомон. Сангоша тозагиша бинен тамошо бино. Чӣ қадр тозаи хушрӯ. Мана бори оригинал ки дар кор боша биёен анамиҷада меёбен. Ана баъд ипек чӣ хеле медонед ҳозир ипек мода шудагиай. Ҳами бозорда меян ипек мепурсанд. Марҳамат, гулнозаем овардаи шумода. Нархиш 650 сомон. Беҳтарин нарх барои ин намуд ипек. Хулас биёен интихоб бисёрай. Бо ба ҳазур тамошо карда метавонен интихоб кунен. Ино бошад ипек паплин духтаро. Ино 350 сомон. Духча бинен чӣ хушрӯ бад фасон духтагиаю. ҳам материалаш фарқкунандаи хушрӯай. Хулас ина 350 сомонда хоҳен анамхе ипекам ҳастай духтарако. Ба ҳазур омада интихоб кунен. Тамошо бино инаи сафедора бинен чӣ хушрӯ. И хеле модели ягон ҷода нестай. Якумша бинен якумшам беҳтаринай. Нархшон 350 сомон. Марҳамат, касоне ки ранги сафеда дӯст медоранд ё ин ки ҳоҷаҳо ҳатман биёен. Гулноза бисёр овардагиай интихоби анамхе куртои сафед. Падклад маҳкам макай. Мана ҳамаш падклад доранд. И тарафа бинен чӣ сафед абая курта вариантҳои бисёр дора. Бо шумо нависенша бо шумода нархош кати гап мезана. Кадомуш чанд сумай чӣ хелай сураташа мепартоя. Ана тамошо бино иёра бинен чӣ фасон 650 сомон барои шумо. Мана абаяҳои хушрӯ ҳамроҳи шарфошонана. Ҳамроҳи шарфошонан ҳамаш кори дастӣ качествои беҳтарин. Ина духтаро сиёҳ сери ва коричневӣ дора. Беҳтарин вариант барои шумо. Инчунин бархтои оригинал ҳастай дар иҷа тамошо бино. Ино ҳамаш регалай. Бархташ тоза регалай. Мана нархшон 1500 сомонай. Бо биёенай пеш бинен. Бо хутон мефаҳмен муқоиса кунен. Чанд ҷо гарден муқоиса кунен. Баъд качестваша мефаҳмен духтарако. Тоза бархти регал. Сангчои тоза. Нархш 1500 сомон. ҳамроҳи худаш ҳамсӯҳбат шавен. Касе доставка мехоҳад нависен бо маълумоти бештараш мода метияна. Ана ино чанд суман фасонак? Ана хеле органзои фасон доштиян духтарако 1300 сомон. Бо арзон меша диден чӣ хушрӯай. Ҳамаш кори дастӣ дора. Сангчадор. Ана кирто чи? 280. Духтарои кирто Туркияна 280 сомон. Фасонак. И абаяҳо чи? И абаяҳо
ана 850 иёям хушрӯи тройкаи шарф халат курта мана хулас биёин бо бинен тамошобино интихобои беҳтарин и органзаоша ҳози ман нишонтон додум ина бо як бори дига бибинен 1000 сомон ва 1200 сомон доран мана ин модело нав буромадаги ай духтарако аҳамият додаги бошен бо ай зури зуршай сангоша бинен дига хелай баъд дохилаш подклад дорада материалаш зури зурай мана шарфошонам тоза органзаяй тамошобино дар охир бошад намхе бо як намуд модели фасони дигарама шумода нишон метим ина марҳамат ира биненам хушрой ҳамашон кори дастӣ 1200 сомонай мана марҳамат касе дар корай биёен инаи модел бошад 1000 сомон фасони бадан мана кори дасти ишам аҷоибот дар ҳақиқат ҳам моделҳои фасон овардагиай то охири наворума касе тамошо карда бошад дид ки чӣ қа моделҳои хушрӯра чинда барои шумо овардагиай Гулноза биёин магазинаш бо иҷода киртои арзонрас продажа ҳамаи чӣ дора аз ҳамин 200-300 сомон сар карда шумо иҷода кирта пайдо мекунед бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед.